480 495. Ина додарҷон, аниқ мерасохӣ? О ака. Лек фақат фаромӯш накун ки пуло ҳамаш ба да қарза. Ягон бар мегардонам. Ихе нагӯ додарҷон. Ити да қарз нестай. Тра ёрдам кардан ва да қарзай. Майли акаҷон. Хуб майли додар. Майли анга. равани сафарот кун чӣ нағма кадестай мактаб да дер ши. Бо чока. Чӣ қошиқа вақт кадисай бо? май чия нафаҳмидам. И чӣ мане дора? 1 солай 2 солай кай вақти чӣ проблема да буғалта дими хонаи мара мегира. хичам дасту по дора рава кор куна. Я омадам очаҷон. оли пага мунис дари хонаи аниса тахтах кина. анамо вақти мара мефаҳмӣ. чун лоларухони хеш оғӯш кардем фарзанди падарро мо фаромӯш кардем фарзанди падар дар паси дар нолон аст мо бодаи бемеҳрӣ магар нӯш кардем